Салом маро бипазиред ба ҳамаи онҳое, ки ҳамин лаҳзаҳо моро тамошо доранд, ва баъдан ба ҳамаи онҳое, ки пасон моро баъд аз пахши мустақим тамошо хоҳанд кард. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар шаҳри Прага. Дар субҳи содиқ, яъне соати расо 7 бо вақти инҷо, соати 9 бо вақти Москав ва соати 11 бо вақти Душанбе. Сипос мегӯям, ки моро дар ин субҳи содиқ тамошо мекунед ва интизори хабарҳои ҷолиб ва муҳим ҳастед аз Тоҷикистону ҷаҳон. Имрӯз чоршанбе аст, 27 феврал, ва баъд аз як рӯзи дигар баҳор фаро мерасад ва фикр мекунам, ки баҳори имсола бозам мисли солҳои пеш барои ҳамаи шумо хуш бигзарад. Аммо бояд бигӯям, ки дар Прага кайҳо баҳор фаро расидааст ва пешгӯӣ мешавад, ки ҳатто имрӯз ҳаво дар ин ҷо ба 17 дараҷа бирасад. Дар Москав бошад, ҳамоно ҳавои зимистонӣ боқист. Эҳтимол меравад, ки шоми имрӯз барф борад ва рӯзона ҳароратсанҷ 2 дараҷа зери сифрро нишон бидиҳад. Имрӯз дар Душанбе бошад, ҳавои камабри бебориш дар назар буда, интизор меравад, ки ҳаво 13 дараҷа гарм шавад. Аммо фикр мекунам, дар ҳар боду ҳаво шумо бо мо хоҳед буд ва дар чанд дақиқаи дигар суҳбати моро тамошо мекунед, то ин ки дар ҷараёни таҳаввулоти тозаи Тоҷикистону ҷаҳон бошед. Ва шурӯъ мекунам аз як мавзӯе, ки фикр мекунам, барои ҳар яке мо тоҷикистониён муҳим аст. Бонки Миллии Тоҷикистон мегӯяд, дар моҳи январи соли ҷорӣ нархи орди нави якум дар кишвар 4,6% баланд рафтааст. Ин рақам дар таҳлили моҳонаи бонк дар мавриди сатҳи таваррум оварда шудааст. Аз ҷумла дар ин гузориш омадааст, ки тибқи таҳлилҳо болоравии нархи орд қабл аз ҳама ба омилҳои дохилӣ ву хориҷӣ бастагӣ дорад, аз ҷумла гарон шудани нарх аз ҷониби кишварҳои содиркунанда, болоравии тарофаҳои кишварҳои транзитӣ ва баланд шудани андоз аз арзиши иловашуда ба ин намуди маҳсулот, ки аз 10 то 15 фоизро ташкил додааст. Ҳамзамон дар соли 2018 дар Тоҷикистон беш аз 14% кам гардидани истеҳсоли гандум нисбат ба соли 2017 ба баланд рафтани нархи орд мусоидат кардааст. Вале дар Бонки Миллӣ мегӯянд, болоравии нархи орд мавсимӣ буда, дар соли ҷорӣ бинобар мусоид омадани боду ҳаво дар Тоҷикистон ва кишвари содиркунанда, яъне Қазоқистон, фаровонии ҳосил пешгӯӣ мешавад, ки ба сатҳи мӯътадили нархи орд оварда мерасонад. Хуб, мунтазир хоҳем монд. Вале бояд гуфт, ки дар Тоҷикистон, ки мардуми зиёде барои зиндагӣ ва хурду хӯроки рӯзона камтар аз 1,5 доллар харҷ мекунанд, тибқи гузоришҳои ахири Радиои Озодӣ, як халта орди 50 килоӣ дар бозорҳои Душанбе аз 190 то 195 сомониро ташкил медиҳад. Бояд гуфт, ки Тоҷикистон солона ба 2 миллион тонна маҳсулоти ғалладона ниёз дорад ва ҳудуди 1 миллиони он аз ҳисоби тавлидоти дохилӣ ба даст меояд. Бақияро Тоҷикистон аз Қазоқистон ворид мекунад ва дар 8 моҳи соли 2018 ба кишвар бо харҷи 120 миллион доллар орду гандум ворид карда шудааст. Мақомоти Тоҷикистон солҳо ваъда доданд, ки саъй мекунанд истеҳсоли гандумро дар кишвар аз 1 миллион тонна афзоиш бидиҳанд, то эҳтиёҷоти дохилиро ба ҳадде бароварда созанд, аммо ин ваъдаҳо ҳамчунон дар сатҳи ваъда боқӣ мондаанд. Субҳи 26 феврал дар беморхонаи марказии шаҳри Андиҷони Ӯзбекистон маркази гармидиҳии маҳаллӣ таркидааст. Ба гуфтаи мақомоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Ӯзбекистон, 18 хонандаи мактаб ва чор муаллим, ки дар он лаҳзаҳо аз ташхиси табибон мегузаштанд, маҷрӯҳ ва бистарӣ шуданд. Маркази гармидиҳӣ дар пушти бинои бемористон ҷойгир аст. Утоқи рентген ҳам дар наздикии он аст ва ҳангоми таркиш хонандагони мактаб аз ташхис мегузаштанд, гуфтанд дар мақомот. Як корманди бемористони шаҳри Андиҷон гуфт, бино ба иттилои пешакӣ, таркиш дар пайи хориҷшавии газ сар задааст. Хонандагони мактаб бо ҷароҳатҳои гуногун дар бемористон бистарӣ шуданд ва мақомоти маҳаллӣ таҳқиқи ҳодисаро шурӯъ карданд. Дабири Шӯрои амнияти Тоҷикистон гуфт, гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ ҳанӯз ҳам талош дорад, ки аз роҳҳои гуногун шаҳрвандони кишварро ба сафи худ ҷалб кунад. Абдураҳим Қаҳҳоров дар ин бора рӯзи 26 феврал дар як нишасти минтақаии мубориза бо терроризм дар Душанбе изҳорот дод. Вай гуфт, то кунун эмиссарҳои гурӯҳи Давлати Исломӣ беш аз 1000 шаҳрванди Тоҷикистонро ба амалиёти ҷангӣ дар Ироқу Сурия ва Афғонистон ҷалб карданд. Қаблан мақомоти Тоҷикистон гуфта буданд, ки то моҳи сентябри соли 2018 тақрибан 1900 шаҳрванди кишвар ба майдонҳои ҷанг дар Ироқу Сурия рафтаанд. Бо изҳори таассуф мегӯям, ки теъдоди қобили мулоҳизаи шаҳрвандони кишвари мо шабакаҳои террористиро ташкил медиҳанд ва дар созмонҳои террористӣ нақши муҳимро бозӣ мекунанд, афзудааст дабири Шӯрои амнияти Тоҷикистон. Вай дар нишаст аз мақомоти амниятӣ, марзбонӣ ва ниҳодҳои дигари кишварҳои ҳамсуд, яъне Иттиҳоди давлатҳои мустақил, хост, ки дар баробари ҳама гуна таҳдидҳо ҳамкории зич ва ҳамоҳангӣ дошта бошанд. Ҳукумати Тоҷикистон барои дарёфти сармояи бузург аз Амрико ҳавасманд аст, аммо барои ҷалби сармоягузорон ислоҳоти заруриро ба роҳ намемонад. Департаменти давлати Амрико дар гузориши нави фазои сармоягузорӣ дар соли 2018 дар мавриди Тоҷикистон ҳамин гуна хулоса кардааст. Муаллифони гузориш муҳити Тоҷикистонро барои сармоягузорон бозоре бо риски бузург қаламдод карда, айни замон гуфтаанд, барои сармоягузороне, ки таҷрибаи кор дар минтақаро доранд, имконияти фоида гирифтан мавҷуд аст. Баъзе мақомҳои тоҷик мегӯянд, фазои сармоягузорӣ дар Тоҷикистон ба он ҳадде тира нест, ки баъзе аз созмони кишварҳои хориҷӣ тасвир мекунанд. Онҳо мегӯянд, Тоҷикистон ба ҳама гуна саломи сармоягузорон ба истилоҳ алек мегӯяд ва аз онҳо ҳимоят мекунад. Аммо дар гузориши Департаменти давлатии Амрико ба чанд мушкил ва заъфи иқтисоди Тоҷикистон ишора мешавад, ки монеи ҷалби сармоягузорон шудааст. Мавзӯи коррупсия дар Тоҷикистон бахше аз ин гузориш аст. Муаллифон навиштаанд, дар Тоҷикистон қонуни зидди коррупсия қабул шудааст, вале иҷрои қонун интихобӣ сурат мегирад ва дар маҷмӯъ мубориза бо коррупсия дар миёни мансабдорон пурсамар нест. Муаллифон менависанд, идораи андоз барои пур кардани буҷа ва рӯйпӯш кардани дефитсит, яъне камомад, шумораи санҷишҳоро ба маротиб афзуд, ки боис ба бад шудани фазои соҳибкорӣ гашт. Бино ба арзёбии муҳаққиқони амрикоӣ, даромади ширкатҳои Тоҷикистон дар солҳои 2015-2016 40% ва соли 2017 12% коҳиш ёфтааст. Дар гузориши Департаменти давлатии Амрико гуфта мешавад, Тоҷикистон ҳоло ҳам имкони пайвастан ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиёи зери назари Русияро баррасӣ дорад. Аммо муҳаққиқон гуфтанд, дар сурати пайвастани кишвар ба ин иттиҳод сармоягузории ширкатҳои амрикоӣ дар Тоҷикистон душвор мегардад. Бино ба гузориш, ҳукумати Тоҷикистон дар тарҳҳои асосӣ бештар ба сармоягузорӣ ва қарзҳои давлатӣ аз Чин такя дорад. Барои мисол, муаллифон аз 200 миллион доллар сармояи Чин барои сохтмони бинои парлумони нави Тоҷикистон ёдовар мешаванд. Зимнан, як ҳафта пеш Ян Петер Олтерс, намояндаи доимии Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон, низ дар ҷаласаи Шӯрои беҳтаргардонии фазои сармоягузорӣ ба ислоҳоти низоми андоз дар Тоҷикистон даъват кард. Ӯ рӯзи 20 феврал гуфтааст, гурӯҳи Бонки ҷаҳонӣ омода аст ислоҳотро дар ин самт дастгирӣ кунанд, то фазои Тоҷикистон барои сармоягузорӣ бештар мусоид шавад. Хуб, дар ин қисмати суҳбат нигоҳ меандозем ба хабарҳои ҷаҳонӣ, аммо фикр мекунам, то поёни суҳбат моро ҳамроҳӣ хоҳед кард, чунки бозам бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон ва аз ҷумла дар бораи қурби асъори хориҷӣ, дар бораи рубли русӣ ба шумо маълумот хоҳем дод. Як журналисти машҳури Қирғизистон, ки аз мақомоти ин кишвар бо барангехтани низои қавмӣ муттаҳам мешавад, гуфтааст, ки дар Фаронса мақоми паноҳандагии сиёсӣ ба даст овардааст. Улуғбек Бобоқулов, хабарнигори хабаргузории Фарғона, ки мақарраш дар Русия мебошад, иброз доштааст, ки 25 феврал аз Фаронса номае гирифтааст, ки дар он тасдиқ шудааст, ӯ соҳиби мақоми паноҳандаи сиёсӣ мебошад. Ба гуфтаи Бобоқулов, мақоми паноҳандаи сиёсӣ ба муддати 10 сол дода шудааст ва дар ин давра ҳақ надорад, ки аз Қирғизистон ва ё намояндагиҳои дипломатии Қирғизистон дар саросари дунё зиёрат кунад. Бобоқулов дар моҳи июни соли 2017 аз Қирғизистон фирор намуд. Зоҳиран, айбномаи барангехтани низои қавмӣ дар нисбати Бобоқулов дар иртибот ба мақолае мебошад, ки ӯ дар моҳи майи соли 2017 навиштааст. Дар мақола муаллиф аксуламалҳои корбарони шабакаҳои иҷтимоии Қирғизистонро ба як низо миёни як узбек ва чор қирғиз арзёбӣ кардааст. Вакилони мардумӣ мақолаи Бобоқуловро иғво номида, ишора карданд, ки он дар арафаи солгарди ҳаводиси моҳи июни соли 2010 навишта шудааст. Он замон бархурдҳои қавмӣ миёни қирғизҳову узбекҳо дар ҷануби Қирғизистон ҳаёти 450 нафар, аксаран узбекҳоро, аз байн бурд. Бобоқулов исрор меварзад, ки ҳадафаш арзёбии як муноқиша буда, ӯ ҳеҷ мақсад надошт, ки низои қавмӣ барангезад. Номзади курсии президентии Украина Юлия Тимошенко даъват кардааст, ки президенти кунунии ин кишвар Петро Порошенко аз мақомаш барканор карда шавад. Баъди нашри як барнома, ки дар он афроди наздик ба президенти Украина бо сарватғундорӣ аз ҳисоби қочоқи қисмҳои эҳтиётии таҷҳизоти низомӣ аз Русия муттаҳам мешуданд, Юлия Тимошенко пешниҳод кард, ки Порошенко ба хиёнат ба ватан муттаҳам шавад. Интихоботи президентии Украина 31 март доир мешавад. Тибқи назархоҳиҳо, дар он собиқ сарвазир Юлия Тимошенко, ҳаҷвнигор Владимир Зеленский ва президенти кунунӣ Петро Порошенко номзадҳои асосӣ маҳсуб мешаванд. Ва бозам бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон. Мақоми интизомии Тоҷикистон ба ҷустуҷӯи гумонбари қатли як зани рус дар Душанбе оғоз кардааст. Як манбаъ дар мақомоти интизомӣ бо шарти зикр нашудани номаш ба Радиозодӣ гуфт, ҷасади Наталия Жирнова рӯзи 24 феврал аз хонааш пайдо шуд. Ба қавли манбаъ, Жирнова 65 сол дошт ва дар маҳаллаи 102-юми пойтахт зиндагӣ мекард. Ҳамсояҳои ин зани рус гуфтанд, баъди он ки ӯ 3 рӯз аз хона набаромад, ба полис муроҷиат карданд. Ба гуфтаи ҳамсӯҳбатони Радиозодӣ, полис ҷасади занро аз хонааш пайдо кард. Гуфта мешавад, зан бо зарби корд кушта шудааст, аммо мақомот ба хотири халал нарасондан ба ҷараёни таҳқиқ дар ин бора расман ҷузъиёт намедиҳанд. Ва нигоҳе меандозем ба шимоли Тоҷикистон. Додгоҳи иқтисодии Суғд мегӯяд, бо қарори додгоҳ ду бинои калисои Сонмин Сунбогим дар Хуҷанд ба ихтиёри кӯдакистон бозгардонида мешавад ва қарори додгоҳ дар ин бора нерӯи қонунӣ гирифтааст. Ин биноҳо соли 1995 бо қарори раиси шаҳри Хуҷанд ба муҳлати 38 сол ба калисо ба иҷора дода шуда буд ва мақомоти маориф он қарорро нодуруст номида, 4 сол боз бо роҳи додгоҳӣ талош доштанд бекор кунанд. Вале соли 2014 ва соли гузашта додгоҳ даъворо бар нафъи созмони динии Сонмин Сунбогим ҳал карда буд. Раҳмоналӣ Исмоилзода, муовини раиси додгоҳи иқтисодии Суғд, ки дар ин парвандаро баррасӣ кардааст, гуфт, ин қарори додгоҳи иқтисодӣ нерӯи қонунӣ гирифтааст. Вале рӯзи 26 феврал посбони калисои Сонмин Сунбогим ба Радиозодӣ гуфт, ки ибодатгоҳ боз аст ва ҳанӯз касе онҳоро ба холӣ кардани он дастур надодааст. Дар айни замон Илёс Икромов, раҳбари Маркази ҳуқуқии Ҳақиқат, ки аз манофеи созмони Сонмин Сунбогим дар додгоҳ ҳимоят мекунад, гуфт, ки ҳалномаи додгоҳи иқтисодиро қабул надорад. Ба қавли ӯ, шаҳрдории Хуҷанд соли 1995 на ба муҳлати 38, балки 49 сол барои истифода дар ихтиёри ин созмон дода шудааст ва ҳоло бекор кардани ин қарор ва барҳам додани калисо дар он ҷо дуруст ва қонунӣ нест. Ӯ ҳамчунин гуфт, ин созмон барои бозсозии ин макон маблағ сарф карда ва дар сурати бекор шудани қарор зарари молӣ хоҳанд дид. Ва бояд гуфт, ки дар биноҳои ҳоло калисои Сунбогим, ки соли 1995 шаҳрдори факултаи навтаъсиси тиббии Донишгоҳи давлатии Хуҷандро ҷой дод, баъди барҳам хӯрдани ин факулта як қисми он ҷой ва қисмате аз кӯдакистони канораш низ дар ихтиёри созмони масеҳии Сонмин Сунбогим, қисми дигараш бошад, мактаби туркӣ гузошта шуд ва чанд сол пеш мактаби туркиро барҳам ва ба мактаби бачаҳои болаёқат табдил доданд ва созмони Сонмин Сунбогим қисмати худро калисо сохту ҳоло мақомоти маорифи Хуҷанд мегӯянд, ки дар ҷои калисо дубора боғчаи бачагона фаъол мешавад. Ва чун маъмул дар ин қисмати суҳбат нигоҳ меандозем бозам ба қурби асъори хориҷӣ дар бонкҳои тиҷоратии кишвар, ки барои имрӯз аз сӯи Бонки Миллӣ таъин шудааст. 1 доллар 9 сомониву 43 дирам, 1 евро 10 сомониву 72 дирам ва 1000 рубли русӣ 143 сомониву 70 дирам аст. Бинандагони азиз, ин танҳо чанде аз хабарҳое буд, ки ман хостам барои шумо бигӯям, аммо хабарҳо ва гузоришҳои муҳим дар пеш ҳастанд. Аз ҷумла мо талош мекунем дар бораи сарнавишти як корманди Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон, ки дақиқтараш китобхонадори асосии ин донишгоҳ будааст, барои шумо гузориш бидиҳем, ки як баҳси додгоҳӣ дорад бо маъмурияти ин донишгоҳ ва ба гуфтаи ин зан, баҳс асосан бар сари рӯсарӣ, яъне ҳиҷоби ӯ будааст, ки мегӯяд, ба ӯ борҳо таъкид карданд, ки бояд беҳиҷоб ба кор биёяд ва ҳамин гуна. Дар робита ба навиштаҳои ӯ дар Фейсбук аст, навиштаҳое ки марбут ба ислом буданд. Хуб, хулоса, ин гузоришро тавсия мекунем, ки тамошо кунед ва ҳамин гуна хабарҳои рӯз, аз ҷумла дар бораи нарху наво дар бозорҳои кишвар низ дар назар аст. Ва агар то он дам боз шумо барои мо ягон хабар фиристед ва аксу наворо дар ихтиёри мо бигзоред, мо талош мекунем, ки дар барномаи хабарӣ онро пайгирӣ кунем. Ман бо шумо худоҳофизӣ намекунам ва баъд аз 3 соат дигар бозам дар сархати хабарҳои рӯз ва баъд соати 1 бо вақти Прага, соати 5 бо вақти Душанбе ва соати 3 бо вақти Москав дар барномаи хабарӣ ва ҳамин гуна дар пахши мустақим дар Озодӣ Видео шуморо мунтазир мешавем. Рӯзи хуб дошта бошед.